Ассалому алайкум дӯстон, апоҳо, хоҳаро, подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳатию саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, дарвозаи нулавои оптовый ряд, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор паплинҳои новинкаи Доинг ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. Марҳамат, акнун дӯстон наворро тамошо кунед. Ина бонувони муҳтарам, ана ҳами паплиное ки шумо айни ҳол дар навор мебинед, инора паплинои лавдоманӣ мегӯянд. XL. Фақат як ранг шуда уҷа. Ино дизайнерӣ карда шудагиай. Нархи як таяна ҳамин 150 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донаша. Бо шумо агар харидор бошем, номерои фурӯшандаи ҳамин дукона ма дар навор мемонем. Занг бизанед, иншааллоҳ ки дар вақти хариду фурӯш ҳар як тиямира муомила карда мешавад. Инҷа дуконша бибин, чӣ қадар дукони калона. Я чӣ намуд паплеме ки бигӯй ҳаста, любой намуд гул ҳаста, гул майда, гул калон. Беҳад як дукони калона, ин гулош бо нав омадагиам. Бибинед ки дизайнерӣ шудагиа ино. Ино ҳамааш дизайнерӣ шудагиам. Нархи як либосиш 150 сомона. Ино ҳамааш сифатошон сифатҳои доинган. Чизе ки мебинед аксарияти али новинкан. Хеле гуло ҳам дорам бо 150 сомонӣ нархи донаша. Инора ҳамаш дизайнерӣ карда шудагиан амино. Чӣ хеле ки ман ваъда карда будам ба шумо дар навори пешинам, гуфтам мо минбаъд кӯшиш мекунем ки наворҳоро зиёд кунем, нав ба навашро ба навор бигирем, паплиноро ба шумо нишон бидиҳем. Ина мо омадем як дукони калон, як дукони калон, онҷа паплинош бисёр аст. Нами гулое ки мебинед ҳамаш новинкан, ҳами гуло сифатошон доинган. Ҳамин доингоро аз сини пуштиш маълум аст. Мисол ҳамин ҳуй мекунӣ, сифаташ хуб аст. Ҳамин гулош аю тараф ҳам метова харид. Инҷа чизе ки ҳаст ҳамаи ҳамино доинган. Қариб ки ҳамаи гула дора ҳамин дукон, дукони калон аст. Хеле гулорам дорам бо. Инҷа дизайнерӣ ҳам кардагиам, ба бедизайнеришам ҳаста. Мисол сангҳои дождикшам ҳаста инҷада. Сангҳои дождикшон бо арзонтарак аст. Нархи як либос 120 сомон аст, санги дождикаш. Гуло ҳамаш гулои новинкаам. Ягонта ягонташ пештарак оварда ба фурӯш гузошта шудагӣ буд, бо айна дига гулош ҳам ҳастанд. Ҳамин гулое ки айна бо ба фурӯш гузошта шудагианд, ибо ай тарафи харидоро бисёр хоҳиш шудагиай, барои ҳамин дубора бо айна заказ шудагиай, бо оварда ба фурӯш гузошта шудагиай. Чизе ки мебинем ҳама ино паплина, ҳамаш паплинои доим. Апай кӯҳнагӣ 380 сум будааст. Апай ҷи. Кӯҳнагӣ инҷа ба сесангош ҳам ҳастанд. Инҷа ба сесангош ҳам ҳастанд. Инҷа бо гулмайдаҳош ҳаста, бо инҷа дар замин мондагиам. Инҷа гулш калона, ҳама ҳамино доинда. Инҷа гулмайдаш ҳам бисёр қариб пули бой намуди гулш ҳаста инҷа. 20 миллион холам. Инҷа ман нишон метам, бибинед. Ино ҳамаш либос кардагиан, 3 метр кардагиан. Худо марҳамат. Ин ҳами гулое ки шумо мебинед, иво ҳамаш либос кардагиай. Либос маъноеро дорад, ки 3 метрш як либос мешавад, бараш якнимаи паплинора. Бо кадометон агар бузбала боше, мисол бигӯем ки 3 метр зиёдтарак мода мешавад, дар рақамҳои дар экрани ҳамин навор буда ба тамос бироен, заказ кунед. Агар мисол бигӯем ки дизайнерӣ мода 3 метр намешавад, заказ кунед, то ҳамун чени даркоритона дизайнерӣ карда метиҳандтона. Доставка доранд, доставка то ҳамун хонаро бурда метиҳанд. Доставка аз тарафи ҳамин соҳибкор 20 сомон нархгузорӣ шудагиа дар дуруни шаҳр, берун аз шаҳр боша бо муомила карда мешавад. Ин ҳамин дуконда 20 сомон нархгузорӣ шудагиа доставкаш. Берун аз шаҳр ки боша муомила мекунанд. Чанд хел дар корай шумо занг бизанед, чени даркоритон ба шуморо бурда мерасонанд. Ин дукон воқеъ дар бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, дарвозаи нулавое ки дур омадем, ҳами омадан мегирем. Ин як дукони калонай, угулавояй, фурӯшандаш акаи Исроил ном дорад. Шумо акаи Исроил суроғ кунед, любой кас нишон метатон. Дуконаш дукони беҳад калонай. Ба инҷа аз зимистон резинкорам дорам, мисол инҷа стречконбахто дорам. Бо дуконаш бисёр ҳам як дукони калонай. Инҷа як дуконе ҳаста ки ҳар рӯза паплимош қариб ки алиш мешавад, мисол харидорошам бисёра иҷа. Инҷа бинед ки чӣ қадар харидор дорад пешида. Ин харидорошам. Ман нигоҳ дорам паплиморо, паплимо ба дилшона гирифта мехарам. Касоне агар Телеграм дошта бошанд, Фейсбук дошта бошанд, ай ҳами фурӯшандаи дукон дар Телеграм, дар Фейсбук ҳам реклама кардагиай паплинош. И бор якум дастай. Чанд қадаре ки шумо арзон карданӣ бошед, ҳами фурӯшанда арзон мекунад, ба нархи дастрас бурда мерасонадтон. Дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.